Даром одам ифлос, тоза бошад. Бахча дигар чиз мешается. Ман бисрас боза ҷигарам дардаш мондагӣ ойтиҷон. Даҳанам бемаза буд. Ман Аллоҳ шукр мана ҳозир ду маҳал кам хӯрсам даҳанам бемаза мемазалам. Ҳамин дору ки как сер мушуна. То пешна ин то дору байки мехӯрам. Ин озиқа да. Как сер мушун. Самое главное, самое главное настроение организм. Ana Роздата система. Ман то наомадам ойтиҷон ишо накардам. Хубам нақш.